Як раҳи дамондиама, як мошина мегзара, ич тари қишлоқ боша, ич тари раҳ боша. Ӯ ана бе як мошин омад, тамом. Ҳамера ман када бирам, ки дер шидеста, бегаҳ шиде. Ассалом, акаҷон. Ваалайкум ассалом. Акаҷон, то поёнтара намебарӣ? Мебарам, чуба намебарам? Ба як шарт мебарам. Ба чӣ шарт, акаҷон? Ба шарте ки мара ба шавҳарӣ қабул кунӣ. Э, акаҷон, бахшиш, ман шавҳаркун нестам, бира раҳта. Чӣ, маъқулот нашидум? Не, акаҷон, раҳмат, ман шавҳар Майлиш, иҷа мошин намеои дига. Майли, майли, акаҷон, рӯи сафед. Ассалом, акаҷон. Салом. Акаҷон, то поёнтара намебарӣ? То поёнтара, духтарак, мебараму ба як шарт. Ба чӣ шарт, акаҷон? Шарт ҳаме ки мара ба шавҳарӣ қабул кунӣ, яъне ки мара ба шӯӣ бигирида. Э, акаҷон, шумо ҳам ҳамин гапа мезанӣ. Раҳмат, ман шукун нестам, акаҷон. Шукун нестӣ? Не, охи. Хай, мо як гуфтан, майли, саломат бош. Майли, рӯи сафед. Ноз мекунам. Соат шудин, як мошини дига намегзара. Э, кош ки мошини амода шишта мерафтам. Ина нигоҳ ку, ягон мошин намегзара, бегаҳ шид. Ӯ ана бевон шу надорам, касе и кара биёя наёя, мешинам, меирам. Ака, намози шом шид, меистам, ждать када. Ӯ ана я мошин омад. Мошинта ман кунем, мошинтона. Ассалом, бобиҷон. Ва алайкум ассалом. Бобиҷон, анде мегирим, та мара то поёна намебарӣ? Бачам, ман мебахши, ай пову пар мондагиём, мебахши, ман зангир нестам, фаҳмидӣ? Чӣ?